салом субҳини азиз, шуморо бо хабарҳои ин соат дар нашри мустақим ман Лайли Назарзода шинос мекунам. шумо метавонед моро ҳамзамон тариқи видеоӣ дар платформаҳои хабарии агентӣ низ дида бошед. қарзи саноатбонки барҳамхӯрдаи Тоҷикистон дар назди шахсони воқеъ то 40 миллион сомонӣ коҳиш ёфта ба амонатгузорон беш аз 200 миллион сомонӣ баргардонда шудааст, гуфт раиси Бонки Миллӣ Ҳоким Холиқзода. Ба гуфтаи ӯ қарзи умумии бонк то санаи 1 октябр 330 миллион сомониро ташкил додааст. қарзи боқимонда бо дар назар дошти фурӯхта шудани амволи бонк марҳила ба марҳила баргардонда мешавад. Раиси Бонки Миллӣ изҳори боварӣ баён кард, ки ин масъала дар солҳои наздик пурра ҳал карда хоҳад шуд. Ба таъкиди Холиқзода, таъхири пардохтҳо ба он алоқаманд аст, ки маъмурияти вижаи бонк барои амволи ӯ харидор пайдо карда наметавонад. Туркия барои омода кардани мутахассисони тоҷик дар бахшҳои мухталифи беҳдошт кӯмак хоҳад кард. Ҳамин тариқ мутахассисони соҳаи ҷарроҳӣ, эндоскопӣ, вирусология, микробиология ва эпидемиология метавонанд дар муассисаҳои олии тиббии Туркия таҳсил карда бошанд. Дар ин бора Ҷамолиддин Абдуллозода, вазири тандурустии мамлакат, дар мулоқот бо Имрезе, сафири Туркия дар Тоҷикистон ба мувофиқа расидан хабар медиҳад дафтари матбуоти вазорат. Ҳамчунин ба имзо расидани созишномаи байни ҳукуматӣ дар соҳаи тандурустӣ ва илми тиб бо таваҷҷӯҳ ба вижагиҳои давраи пандемия дар назар гирифта шудааст. дар душанбе ширкати русии роҳу нақлиёт ва корхонаи ҷумҳуриявӣ Ренспецмаш ҷаласаи корӣ баргузор карданд. Дар ҷараёни мулоқот ҷонибҳо ҳавасмандии тарафайнро дар бораи арзаи таҷҳизоти вазнин, коммуналӣ ва роҳсозии истеҳсоли Россия барои эҳтиёҷоти бахши давлатӣ ва хусусии Тоҷикистон тасдиқ карданд. Дар натиҷаи гуфтушунидҳо созишномае дар бораи ифтитоҳи маркази хизматрасонии ширкати русӣ дар ҷумҳурӣ дар соли 2022 ба даст омад. Дар оянда дар назар аст, ки навъҳои техникаи русӣ дар Тоҷикистон бо тамғаи Made in Tajikistan бандубаст шаванд. бино ба дастури марказии беҳдошти раёсати тандурустии вилояти Суғд, аз ин ба баъд онҳое ки гувоҳномаи М надоранд наметавонанд ба тӯю дигар маъракаҳо иштирок дошта бошанд. Масъулони идора гуфтанд дар ҳамкорӣ бо мақомоти интизомӣ ин равандро назорат доранд. Аз ин пештар раёсати бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд бо нашри як огоҳӣ ба аксар ронандагон тавсия дод, ки бидуни М-гузаронӣ ба пойтахти кишвар сафар накунанд. дар роҳҳои шаҳри Душанбе ба таври озмоишӣ равои электроавтобус ва троллейбуси насли нав оғоз шуд. Тавре ба Азия Плюс директори иҷроияи Акия Авесто Автомотив Индастри Асрор Мирзоев хабар дод, онҳо дар Тоҷикистон ҷамъу васл шуданд. бино ба гуфтаи ӯ, электроавтобус пас аз пурра нерӯ гирифтан то 200 километр ва троллейбус бо нерӯи дар батареяҳо захирашуда то 40 километр ҳаракат карда метавонанд. ғунҷоиши онҳо 100 нафар мусофирро ташкил медиҳад. Мирзоев изҳор намуд, ки баъди анҷоми озмоиш ширкат дар ҳамдастӣ бо дигар сохторҳои марбута аз давраи озмоишӣ натиҷагирӣ карда дар корхонаи Акия Авесто ба истеҳсоли як силсила электроавтобусу троллейбусҳо шурӯъ хоҳад кард. пагоҳ рӯзи 10 декабр дар Душанбе намоишгоҳи ҷумҳуриявӣ расмҳо бахшида ба 30 солгарди истиқлолияти давлатӣ ва 85-солагии коллеҷи рассомӣ баргузор мешавад. Дар ин бора аз Вазорати фарҳанг хабар доданд. Дар ин рӯз дӯстдорони санъат бо эҷодиёти рассомони касбӣ ва шогирдони онҳо шинос мешаванд. Дар намоишгоҳ асарҳо дар жанрҳои гуногун аз ҷумла санъати тасвирӣ, рассомӣ, наққошӣ ва дигар жанрҳо ба маъраз гузошта мешаванд. хуб, ин буд нашри ҷанбастии барномаи хабарӣ дар радиои Азия Плюс. шумо метавонед ҳамарӯза соати 18 шом пахши онлайни моро тариқи саҳифаи Facebook, Instagram ва YouTube дида бошед.